ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен. Мо боша наворо оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз довталаб барои камарбанд Магомед Анкалаев. Чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, акнун муҳорибаи ӯ зидди Ян Блахович барои камарбанди вазни ним вазнини UFC мешавад ва биёед мебинем ки худи Анкалаев дар ин бора чӣ фикр дорад. дар пӯшт чандсола меҳнати вазнин ва анакнун ма дар дами орзуи худ чемпиони UFC шудан. рӯзи 11 декабр ма ҳамаи корро мекунам то ин ки орзу воқеӣ гардад. ба ҳама ташаккур барои дастгирӣ ва боварӣ. вақт фаро расид, навиштааст Анкалаев. хотиррасон мекунем ки Магомед Анкалаев ва Ян Блахович дар муҳорибаи асосии турнири UFC 282 ки рӯзи 10 декабр баргузор мегардад барои камарбанди вазни ним вазнини UFC меҷанганд ва ғолиби онҳо чемпиони нави UFC дар ин вазн хоҳад шуд. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонед, ташкилоти Eagle FC расман турнири калони худро, турнири Eagle FC 51-ро эълон карданд ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни ду чемпион мешавад. чемпиони доимӣ варзигари тоҷик Фаридун Одилов ва чемпиони муваққатӣ варзигари қазоқ Даврен Ермеков. худи Одилов оиди ин муҳориба фикрҳои худро чунин баён кард: хонумон ва ҷанобон, лаҳзае ки шумо дер боз интизор будем фаро расид. бисёриҳо мепурсиданд баромади маро ба қафас интизор буданд ва акнун ман ният дорам ки ба наздикӣ ҳамаи шуморо шод гардонам, агар ки дар ин чиз розигии худованд бошад. рӯзи 10 декабр Қазоқистон, шаҳри Атирау, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов охирон маротиба дар октагон рӯзи 10 декабри соли 2021 баромада буд ва дар муҳориба зидди Энок Торес камарбанди худро ҳимоя карда буд. акнун рӯзи 10 декабри соли 2022 расо баъди як сол боз ба октагон мебарояд. мо боша ба Фаридун барор ва танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, ба фикри шумо ин муҳориба то қарори доварон мерава ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳони ММА Али Абдулазиз боварӣ дорад ки муштарии ӯ чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев дар се вазн чемпион шуда метавонад. биёед суханҳои Абдулазизро гӯш мекунем. ма тӯли чанд соли охир ба ҳамаи шумо мегуфтам ки Ислам беҳтарин ҷангвари ҷаҳон аст. ҳама ба ман ҷавоб дода мегуфтанд ки ман девона шудаам. онҳо Исламро версияи хитоии Ҳабиб меномиданд. аммо ба ҳама мегуфтам ки ӯ шояд ки ҳатто аз Ҳабиб дида зуртар аст. лекин ба ман бовар намекарданд. ман тасаввур карда метавонам ки чӣ гуна Ислам дар се вазн чемпион шуда метавонад. мехоҳем гӯем ки худи ҳозир Ислам Махачев чемпиони вазни 77 кг Леон Эдвардсро шикаст дода наметавонад. ӯ ин корро карда метавонад. фикр мекунем ки Ислам чемпиони вазни 84 кг Алекс Перейраро шикаст дода наметавонад. ӯ ин корро карда метавонад, гуфтааст Абдулазиз. дӯстон, Али Абдулазиз чӣ гуна гап задан ва чӣ гуна дар гирди ҷангваронаш хайп ташкил карданро хуб медонад. аммо дӯстон, як чизро мехоҳем ба шумо гӯем ки чанд сол пеш Ислам Махачев ва Леон Эдвардс якҷоя тамрин мекарданд ва худи Леон Эдвардс гуфта буд ки Ислам дар греплинг ба ӯ тамоман шанс намедод ва бе ягон мушкилӣ ӯро ба замин афтонда дар замин идора мекард. лекин дӯстон, ин кор чанд сол пеш буд. ҳозир Леон Эдвардс тамоман ҷангвари дигар аст ва Ислам Махачев ҳам ҳамчунин. ва агар ки аз рӯи стил гап занем, пас Ислам дар ҳақиқат барои Эдвардс рақиби вазнин шуда метавонад. ман гуфтанӣ нестам ки Ислам ӯро мезанад. ин чизро ҳеҷ кас намедонад. ман танҳо гуфтаним ки Ислам бешубҳа барои Леон Эдвардс рақиби вазнин шуда метавонад. худи шумо дӯстон, бо ин суханҳои Али Абдулазиз розӣ ҳастен ё не? фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.